фурӯшӣ дар 104 микрорайон рӯ барои тарабхонаи Самандарда қарор дорад. Дӯстони азиз, се хонага бо масоҳати умумии 90 метри квадратӣ дар якуму дуюму шонаи бинои истиқоматӣ. хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. нархи хона 698 000 сомонӣ, 63 000 доллар боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 1522 мебошад ватсап доранд. аз номи канали Домтичей занзара пурсон шавед. марҳамат, навормона шурӯъ мекунем. дар ин ҷо даромадгоҳ, прихожа, роҳрав, якум ҳуҷраи истиқоматӣ, ошхона ва дар боло низ боз ҳоҷатхонаву ҳаммом аст ва 2 ҳуҷраи дигар. якум ҳуҷраи истиқоматӣ, ними ҳамин ҳуҷра тёпли пол дорад. дӯстони азиз, ин ошхона ва дар дуюму шона нест ҳоҷатхонаву ҳаммому дуюму сеюм ҳуҷра. ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ ва ин бошад охирон, яъне сеюм ҳуҷра. хона боз кладовкаам дорад, алоҳида дараш аз берон мебошад. дӯстони азиз, ва хона дар қафояш мактаб аст. дӯстони гироми ман, ҳамин мактаб мебошад. 2 мактаб, 4 боғчаи кӯдакона, масҷид ва дигар чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигоҳ.